рости гап ман иштибоҳ кардам. Дар назди мухлисони худ, дар назди тамоми мухлисони тоҷик бахшиш мепурсам. Гуфтанӣ нестам ки маро нодуруст фаҳмиданд, балки ман нодуруст сухан гуфтам. Рости гап не, ман каме пештар ӯро дидам ва ӯ ба рӯи ман хандид. Ман ба ӯ гуфтам ки бародар, ҳозир вақташ нест. Ҳиҷомаи бепул барои шумо. Агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занен, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. шом ба хайр, ба Озарбойҷон, ба Баку хуш омадед. Аз шумо оиди тамрин бо чунин легендаҳо ба монанди Хабиб, кори Сэндхаген, Гейджи пурсидан мехостум. Аз тамрин бо онҳо шумо барои худ чӣ омӯхтед? Аз ҳама зиёд чиро дар ёд доред, ки ба стили шумо кӯмак карда метавонад? рости гап ман ягон вақт бо Хабиб тамрин кардагӣ нестум. пеш аз дебюти ман дар UFC дар Лас Вегас, Хабиб аз рӯи эҳтиром моро ба зал даъват кард ва ба мо якчанд маслиҳат пеш аз муҳориба дод. ва медонӣ, ин энергияи беҳтарин буд. Ман худро бениҳоят хуб ҳис мекардам ва ман барои ҳамон рӯз хеле миннатдорам. вақте ки ман дар он ҷо бо онҳо тамрин мекардам, гӯштин мегирифтум, мо дар он ҷо чанд нафар будем. Мо тамринҳои группавӣ мегузаронидем, 8-10 нафар. ва баъд дар вақти тамрин ман аз ӯ пурсидам, ки ман бо ту гӯштин гирифта метавонам. гуфтум, ман ҳис кардан мехоҳам, ки ҳамон 29 рақиби ту чӣ ҳис мекарданд. ва бале, аз дигар бачаҳо дида ин таҷрибаи хуб буд. албатта мо доимо мегӯем, ки агар беҳтарин шудан хоҳӣ, пас ту на танҳо бо беҳтаринҳо бояд ҷангӣ, аммо ҳамчунин бояд бо беҳтаринҳо тамрин кунӣ. ва ман доимо аз беҳтаринҳо меомӯзам. чунин ҷангварон ба монанди кори Сэндхаген, Гейджи, Арчи, ҳамчунин мураббии Гейджи Тревор Уитман. чунин турнир дар Баку бори аввал мегузарад. ту ташкил кардани ин турнирро чӣ гуна баҳо медиҳӣ? ва агар ки худи ту бори аввал ба Баку омада бошӣ, оиди Баку чӣ гуфта метавонӣ? ташаккури калон. бале, рости гап ман интизор набудам. маро хеле гарм пешвоз гирифтанд. хушҳол шудам. ман тақрибан медонистам, ки ҳамин гуна мешавад. дастгирии бародарона аз ҷониби Озарбойҷон, лекин то ин дараҷа интизор набудам. бале, бори аввал аст, ки ба Баку омадам. ин аввалин турнир дар Баку аст, лекин чунин ҳиссиёт ҳаст, гӯё ки дар Баку аллакай UFC буд. ҳамаи чизҳо дар кӯчаҳо хеле хуб ташкил карда шудааст. фикр мекунам, ки ин турнир дар сатҳи олӣ мешавад. ин аввалин муҳориба аст, ки ту дар наздикии кишварат мегузаронӣ, чунки ту чандин сол дар Амрико зиндагӣ мекардӣ ва бисёр муҳорибаҳоятро дар он ҷо гузаронидаӣ. ин аввалин муҳориба баъди чанд сол аст, ки дар наздикии ватанат мегузарад. ту чӣ ҳиссиёт дорӣ вақте ки ин қадар ба кишвари худ наздикӣ? рости гап ин хеле хуб аст, ин қадар ба кишвари худ наздик будан. ман медонам, ки ба ин муҳориба тоҷикони зиёд меоянд. медонӣ, ман мехоҳам, ки UFC ба Тоҷикистон низ биёянд. чунки дар ин ҷо рости гап сатҳи муҳорибаҳои омехта шояд ки хуб аст. ман ягон чизи бад гуфтанӣ нестам. лекин дар Тоҷикистон чӣ гуна ки ин дӯстони ман журналистҳо аз Русия медонанд, онҳо беҳтаринанд. мухлисони тоҷик ин сатҳи тамоман дигар аст. медонед, вақте ки дар Русия дар Тоҷикистон турнир мегузарад, мухлисон ҳамаро ҳайрон мекунанд. медонед ин ба монанди чист? Масалан, дар ин майдон 20 000 одам аст, а дар Тоҷикистон бошад 50 000 одам, 100 000 одам меояд. ман кафолат медиҳам, UFC дар Тоҷикистон беҳтарин мешавад. ту гуфтӣ, ки дар Тоҷикистон муҳорибаҳои омехта хеле машҳур аст ва дар майдон мухлисони бисёр меоянд, тақрибан 50 000 одам. ва ту, Нурулло Алиев, дигар бачаҳо, Муин Ғафуров, шумо бачаҳо нишон додед, ки дар Тоҷикистон ин гуна сатҳи MMA аст ва ба ҷаҳон нишон додан мехоҳед, ки ҷангварони топен ва соҳиби камарбанд шуда метавонед. сатҳи MMA дар Тоҷикистон чӣ гуна аст?
медонӣ сатҳи ММА рӯз аз рӯз, моҳ аз моҳ инкишоф ёфта истодааст ва ба назар чунин мерасад, ки дар Тоҷикистон корҳо хуб шуда истодааст. Мо насли нави сахт дорем. Масалан, дар варзиши ғайрикасбӣ дар IMF онҳо чемпионҳои ҷаҳон шуда истодаанд, чемпионҳои Европа, чемпионҳои Азия ва медонед, ин таҷрибаи беҳтарин аст пеш аз оне ки карьераи касбии худро оғоз кунӣ. Масалан, ҳозир мо 4 нафарем. Ҳамагӣ 4 ҷангувар аз Тоҷикистон дар UFC ва одамон моро дӯст медоранд, эҳтиром мекунанд. Онҳо доимо моро дастгирӣ мекунанд. медонед, ҳатто ин муҳориба соати 12 мегузарад. Муҳорибаи ман аввалин муҳорибаи карди асосӣ мешавад ва соати 12 шаб баргузор мегардад ва ман фикр мекунам, ки тамоми Тоҷикистон бедор мешавад. Муҳаммад, пеш аз муҳорибаи охирони ту каме нофаҳмоиҳо буд бо мухлисон аз Тоҷикистон. Ба тарафи ту каме хейт шуд. Баъди ғалаба муносибати шумо чӣ гуна шуд? Ва гуфта метавонӣ, ки ҳозир ҳамааш хуб аст ва боз мухлисони тоҷик туро дастгирӣ мекунанд ва ҳамаи кор ҳал шудааст. Медонед, рости гап ман иштибоҳ кардам. Дар назди мухлисони худ, дар назди тамоми мухлисони тоҷик бахшиш мепурсам. Гуфтанӣ нестам, ки маро нодуруст фаҳмиданд, балки ман нодуруст сухан гуфтам. ман мухлисони худро дӯст медорам, мардуми худ тамоми Тоҷикистонро дӯст медорам. ман дар ин ҷо барои кишвари худро муаррифӣ кардан омадаам. ҳозир ягон камбудӣ нест, пеш ҳам ягон камбудӣ набуд ва иншааллоҳ, ки дар оянда ҳам намешавад. салом, номи ман Юсуф аз шабакаи ММА 101. ман пурсидан мехостам, ту оиди насли навраси тоҷикон гап задӣ, ки онҳо баромад кардан мехоҳанд ва онҳо дар IMF аллакай чемпионанд ва мо онҳоро дар Абудаби мебинем вақте ки онҳо ба он ҷо меоянд ва мо номи чанд нафари онҳоро медонем, ки шояд ба наздикӣ онҳо дар UFC ва дигар ташкилотҳои калон баромад хоҳанд кард. гӯй ки ту ҳис мекунӣ, ки ин кори душвор аст. яке аз аввалинҳои ин лоиҳа будан ва Тоҷикистонро дар тамоми ҷаҳон муаррифӣ кардан. оё барои насли нав намуна будан душвор аст? ин саволи хеле хуб аст. рости гап медонед, масалан 3, 4, 5 сол пеш чӣ гуна мо тоҷикон UFC-ро тамошо мекардем. ҳама вақте ки бародарони мо дар ACA баромад мекарданд, журналистон медонанд, ҳамаи тоҷикон ба ин шоу меомаданд. барои мо UFC як чизи махсус буд, як чизи тамоман дигар. ба он ҷо шомил шудан хеле душвор буд. ва баъд дар як сол якбора 4 тоҷик бо UFC шартнома бастанд. барои ҳамин дар UFC баромад кардан осон нест. лекин ман доимо ба худ мегуфтам, ки якум дараҷа ман барои худам меҷангум. баъдан ном ва оилаи худро муаррифӣ мекунам ва баъд кишвари худро. барои ҳамин агар ман фикр кунам, ки мухлисони тоҷик маро тамошо доранд ва дар ҳаяҷон монам, пас ман хуб баромад карда наметонам. Не, ин чиз ба ман энергия мебахшад, ин чиз ба ман писанд аст. масалан, шоми шанбе ман медонам, ки дар Тоҷикистон ҳамаи одамон дар тамоми Тоҷикистон, дар деҳаҳо, дар зодгоҳи ман шаҳри Кулоб, ҳамчунин дар Душанбе, дар ҳамаи чойхонаҳо, тарабхонаҳо, кинотеатрҳо, дар ҳамаи ҷо одамон барои тамошои муҳорибаи ман ҷамъ мешаванд ва ин чиз ба ман энергияи иловагӣ мебахшад. дар охирон турнир дар Арабистони Саудӣ ту ва рақибат дар як карт баромад кардед ва ҳардуят пирӯз шудед. оё шумо дар Арабистони Саудӣ бо ҳамдигар суҳбат карда тавонистед? рости гап не, ман каме пештар ӯро дидам ва ӯ ба рӯи ман хандид. ман ба ӯ гуфтам, ки бародар, ҳозир вақташ нест. ту медонӣ, ки ман туро эҳтиром мекунам, лекин тарафи ман ин гуна рафтор накун, чунки рӯзи шанбе мо якдигарро бадбинӣ мекунем. Thank you. Just I will translate.